тоҷикистон миёни кишварҳои ҷаҳон аз рӯи суръати интернети мобилӣ дар ҷойи 136-ум, интернети ноқилӣ дар ҷойи 118-ум ва аз рӯи қимат 131-ум аст, ки ин нишон диҳандаи хеле бад аст. сифату суръати интернет дар тоҷикистон солҳост мавриди интиқоди корбарон қарор дорад ва бори аввал Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, дар паёми солонаи худ ба парлумон ва ҷаласаи солонаи ҳукумати кишвар аз сифат ва нархи интернет дар Тоҷикистон интиқод карда ба масъулин барои беҳтар кардани вазъ дастур дод. баъди интиқоди президент хадамоти алоқаи Тоҷикистон, ки қаблан интиқоди аҳолиро оид ба сифат ва нархи интернет қабул намекард, гуфт аллакай стод таъсис ёфта суръати интернетро беҳтар ва қимати онро аз ҳисоби роҳандозии роҳҳои алтернативӣ коҳиш медиҳанд. бино ба мониторинги хабаргузории аз пирӯз, Тоҷикистон дар радабандии Speed Test Global Index аз рӯи суръати интернети мобилӣ дар моҳи декабри соли 2022 байни 141 кишвари ҷаҳон Тоҷикистон аз охир дар ҷойи панҷум аст. баъди Тоҷикистон танҳо Гана, Венесуэла, Куба ва Афғонистон қарор доранд. дар миёни кишварҳои Осиёи марказӣ бошад, ба истиснои Туркманистон, ки маълумот дар бораи ин кишвар дастрас нест, Тоҷикистон аз ҳама дар ҷойи охир аст. Тоҷикистон бо нархи миёнаи $194 барои 1 гигабайт дар ҷаҳон 131-умро ишғол мекунад, дар ҳоле ки кишварҳои ҳамсоя дар вазъи беҳтар қарор доранд. Қирғизистон дар ҷойи 6-ум, нархи интернеташ барои 1 гигабайт 17 сент аст. Узбекистон дар ҷойи 15-ум аст, нархи интернеташ барои 1 гигабайт 37 сент аст. Қазоқистон дар ҷойи 16-ум, нархи интернеташ 37 сент ва ҳатто Афғонистон дар ҷойи 64-ум, нархи интернеташ 90 сент аст. дар Туркманистон гаронтарин интернет дар ҷаҳон аст, ки ба ҳисоби миёна 1 гигабайт интернет $14.27 аст. аммо аз лиҳози суръати интернети ноқилӣ Тоҷикистон дар ҷойи беҳтар дар байни 178 кишвари ҷаҳон дар ҷойи 118-ум қарор дорад. дар ин радабандӣ Қирғизистон дар ҷойи 83, Узбекистон дар ҷойи 89, Қазоқистон дар мавқеи 96, Туркманистон ва Афғонистон дар ҷойҳои 176, 177 қарор доранд. захираҳои тиллои Бонки Миллии Тоҷикистон дар соли гузашта 4 тонна зиёд шуданд. бино ба гузориши Шӯрои ҷаҳонии тилло, бонкҳои марказии ҷаҳон дар соли 2022 1136 тонна тилло хариданд, ки нишондиҳандаи аз ҳама баландтарин аз соли 1967 мебошад. сабабҳои асосии афзоиши рекордии талабот ба тиллоро дар соли гузашта муаллифони гузориш номуайянии геополитикӣ ва таварруми баланд номидаанд. дар гузориш зикр мегардад, ки харидорони нисбатан фаъоли тилло дар соли 2022 кишварҳои шарқӣ наздик будаанд. кишвари арабии Миср 47 тонна, қатар 35 тонна, Ироқ 34 тонна, Аморати Муттаҳидаи Араб 25 тонна ва Уммон 2 тонна тилло харидаанд. ҳамчунин дар Осиёи марказӣ низ талаботи зиёд ба тилло ба қайд гирифта шудааст. гуфта мешавад, Бонки марказии Узбекистон дар ин давра 34 тонна, Қирғизистон 6 тонна ва Тоҷикистон 4 тонна тилло харидаанд. қаблан Шӯрои ҷаҳонии тилло ҳаҷми умумии захираҳои давлатии тиллои пулии Тоҷикистонро то аввали 3 моҳаи дуюми соли 2022 $17.19 тонна ба маблағи ҳудуди $1 миллиард و 100 миллион арзёбӣ карда буд. кишвари дорои захираҳои бештари тилло миёни кишварҳои Осиёи марказӣ Қазоқистон 368.112 тонна номбар шуда буд. захираҳои Узбекистон 337.147 тонна ва Қирғизистон 10.119 тонна арзёбӣ гардида буд. дар панҷгонаи кишварҳои пешсаф дар ин самт Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо дороии зиёда аз 8100 тонна, Олмон 3400 тонна, Италия 2500 тонна, Фаронса 2400 тонна ва Русия 2300 тонна қарор доранд. то оғози нимсолаи дуюми соли 2022 захираҳои тиллову асъори Бонки Миллии Тоҷикистон 8.1 моҳ барои рӯйпӯши воридоти кишварро ташкил доданд. сохторҳои дахлдори Тоҷикистон дар бораи тилло ба намояндагони васоити ахбори омма ҳеҷ гуна маълумот намедиҳанд ва инчунин шаҳр дода намешавад, ки ин гуна маълумот махфӣ аст. дар ҷараёни татбиқи қонун дар бораи афв дар робита ба қонунигардонии дороиҳои шаҳрвандони Тоҷикистон беш аз 2 миллиард و 300 миллион сомонӣ
قانونی شده اند. یادآور می‌شویم که ماه ایول سال 2021 امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان قانون درباره عفو مبلغ‌های غیر قانونی و اموال شهروندان جمهوری تاجیکستان را امضا کرد. بنا به اطلاع مرکزی مطبوعاتی بانک ملی کشور، این قانون از ماه اوگوست سال 2021 مورد عمل قرار گرفت. بنا به معلومات بانک ملی، از 30 اوگوست سال 2021 تا 31 دکبر سال 2022 مبلغ قانونی گردانیده شده 2 میلیارد و 335 میلیون 400 هزار سامانه را تشکیل داده است. از این حساب مبلغ‌های قانونی گردانیده شده 501 میلیون 100 هزار سامانه و پس‌اندازهای دراز مدت، 904 میلیون 600 هزار سامانه به سرمایه گذاری و 929 میلیون 700 هزار سامانه به دیگر ساحه‌ها راست می آید. نرخ ارز. بانک ملی تاجیکستان ارزش سامانه را نسبت به اسعار خارجی برای امروز 7 فوریه اعلان کرد. طبق نشانداد بانک ملی تاجیکستان ارزش 100 روبل روسی برای امروز 14 سامانه و 50 درم است. این نهاد قرب میانه فروش 100 دلار ایالات متحده آمریکا در مؤسسه های قرضی تاجیکستان را 1032 سامانه و 33 درم ارزیابی کرده است. بانک ملی قرب میانه فروش 100 یورو را 1111 سامانه و 41 درم نشان داده است. نرخ طلا. بهای هر اونس طلا در معاملات صبح امروز میان بانک‌های لندن 1875 دلار و 2 سنت معامله شد. نرخ نفت خام. نرخ میانه هر بشکه نفت خام تحویلی ماه آینده در بیرژه‌های لندن 82 دلار و 14 سنت معامله شد. نرخ میانه هر بشکه نفت خام تحویلی ماه آینده در بیرژه‌های نیویورک 75 دلار و 25 سنت معامله شد.